тахмина 4 сол аст ширкатеро раҳбарӣ мекунад ки 200 кормандии он мардҳоянд. ширкати Атлас такси зери раҳбарии тахмина хизматрасонии мусофирбариро анҷом медиҳад. коре ки дар ҷомеаи мардсолори тоҷикистон кори мардона дониста мешавад. аз майдаки мардҳо занро дар хона диданро одат кардагиянд, дар тозагии хона, дар тарбияи фарзанд, дар ошхона бо пухтупазии таомҳо. барои ҳамин ҷо додани занро ба роҳбарият ҳеҷ як дида наметавонад, мумкин ҳоли боварӣ надорад. тахмина иқрор мекунад ки ҳеҷ коре бидуни мушкил намешавад, ба вижа агар раҳбари онро зан бар дӯш дошта бошад. мегӯяд аллакай монеаҳоро пушти сар карда ва дар кори худ муваффақ аст. ӯ ин ақидаро ки намешавад ба нерӯ ва тавоноии занон бовар кард қабул надорад. аз занҳо ҳарос кардан лозим нест. ба фикри ман зан метавонад аз уҳдаи ҳамаи кор барояд. камтар боварӣ кардан барои занҳо лозим аст ва дастгирии мардҳо ба занҳои роҳбар ҳам низ бисёр як чизи муҳим мебошад, чунки коре ки зан карда метавонад бисёр бо баҳои аъло ба анҷом расонида метавонад. тахмина дар ҳоле садҳо мардро раҳбарӣ карда аз муваффақияти худ ҳарф мезанад ки як пажӯҳиши нави Созмони милал маълум кардааст ки дар аксар кишварҳои ҷаҳон мардум ба тавонмандиҳои занон чандон бовар надоранд. аз ҷумла 99% дар тоҷикистон гуфтанд ки мардон ба ҳайси раҳбар дар сиёсат ва тиҷорат назар ба занон муваффақтаранд. ин таҳқиқот дар 60 кишвари ҷаҳон анҷом шудааст. қариб 50% ҷамъияти тоҷикистонро занон ташкил медиҳанд. мақомоти расмӣ дар тоҷикистон ба натиҷаҳои ин таҳқиқот розӣ нестанд ва мегӯянд занон дар тамоми бахшҳо саҳми назаррас доранд. масъулини кумитаи кор бо занон ба он таъкид мекунанд ки 20% курсиҳои раҳбарикунанда дар ниҳодҳои ҳукумати тоҷикистонро занон ишғол карданд ва 25% дар вазифаҳои хизмати давлатӣ кор мекунанд. соҳаи маориф ва соҳаи тандурустӣ бояд пешрафта ва рушдкунанда бошанд ва шумораи зиёди занону бонувон маҳз ба ҳамин соҳаҳо бештар ҷалб гардиданд. дар ин замина бояд қайд намоям ки дар соҳаи фарҳанг, соҳаи бонкдорӣ 39% занон кор мекунанд. дар соҳаи алоқа бошад зиёда аз 20% занон кору фаъолият доранд ва имрӯз занону бонувони тоҷик дар баробари сиёсатмадор буданд. имрӯз занону бонувон вакили парлумон низ ҳастанд ки зиёда аз 28% занону бонувонро парлумони поёнии мамлакат ташкил медиҳад. дар ин масир бояд қайд намоям ки мавқеи занону бонувон ҳатто дар сохторҳои қудратӣ низ назаррас арзёбӣ мегардад, чунки имрӯз бубинед ки дар сохторҳои қудратӣ низ занону бонувон баробари мардон дар ҳимояи мардуми ватан сарбаландона адои вазифа намуда истоданд. назари сокинон ба натиҷаи пажӯҳиш дар бораи тавонмандиҳои зани тоҷик яксон нест. ҳар зан худаш вобаста дорад. хеле ценностиҳои ҳар зан ҳар хелай. масалан агар як нафаре бошад ки худашонро ба кор полностью дават кунанд, метавонанд муваффақ шуд. як нафаре ҳаст ки фикри оила мекунад, наметавонад. барои чӣ не метавонад? агар зани доно бошад, естественно, конечно метавонад. ин одамое ки саводашон нест, барои хеле фикр мекунанд ки ҳозир дар айни замон дар Душанбе дар Тоҷикистони мо занҳо бисёр уҳдабаро беҳад бисёр корхонаҳо, бисёр муассисаҳо, директоро, замдиректоро занҳо шудагӣ. аксари сокинон мегӯянд дар сатҳи хонавода хусусан дар музофот мардсолорӣ пуштибонӣ мешавад, вале дар пойтахт ин навъи нигоҳҳо тақрибан аз байн рафта ва фарҳанги шаҳр аллакай омодаи ин аст ки занҳоро барои мақомҳои баланд пешбарӣ кунад. бо вуҷуди ин дар тоҷикистони муосир токунун занҳои дорои мавқеи фаъоли сиёсиву шаҳрвандие нестанд ки ошкоро аз дидгоҳҳои худ дифоъ кунанд ва онҳоро ба оммаи занон бирасонанд.